ассалому алайкум бинандаҳои азиз мухлисони ҳамешагии футболи тоҷик ҳафтаи гузашта бо иштироки раиси маҷлиси милли маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ ҷаласаи васеъ бо ҷомеаи футболи кишвар баргузор шуд ва дар ин ҷаласа раисони вилоятҳои мухтори кӯҳистони бадахшон суғду хатлон роҳбарони вазорати идораҳои кишвар ва раисони шаҳрноҳияҳои тобеи марказ иштирок карданд ва вобаста ба бурду бохт ва ҳамчунин мушкилиҳое ки дар футболи мамлакат баласа баргузор шуд ва имрӯз дар барномаи н дақиқа вобаста ба ин мавзу ва дигар мавзӯъҳои футболи кишвар мо дар студия меҳмоннро даъват кардем ноиби презинфеяфуботитон алишер урунов директори лиаи футболи кишвар савалишо қурбонов ва ҳамчунин директори исдавлатиастаи клби марази варзиш ариш хабир давлатов қарор дорам хушомадед ба барномабаизои спои даъватиморо пазируфтедвашмбесташдиааа и роҳбари футболи кишвар будед дар он ҷо ҳамчунин намояндагони дастаҳо иштирок карданд сармураббиёни тимҳои футболи кишвар ва ҷаласа дар сатҳи хеле ҳам баланд баргузор шуд чун ҷомеаи футболи кишвар ин ҷаласаро бесаблона интизор буданд ман мехостам вобаста ба он дастурҳое ки ш дар ин ҷаласа фикруназари худро баёнкард ташакури зиёд бобоҷон дар навбати ава изори сипос барои дават барои умман инъконамудани чунин мавзӯи хел хео муҳим оиди пешрафти футбол дар тоҷикистони азизи мо баъдан дуруди худро ба тамоми аводорони футбол адорони варзиш он нафари ба варзиш алоқаманддоранд расондан ва баъдан гуфтан ҳастеми худ доиршудани чунин ҷаласа дар сатҳи олӣ бо иштироки раиси маҷлиси мллии алисиолии ҷритикистон президенти феераияи футболи ҷмрии тоикистон муҳтарам рустами эмомалӣ ин худ як дастовард аст алака и худ як нишонаи он ки аз ҷониби роҳбарияти оли ватани азизамон аз ҷониби масъулин аз ҷониби ҳамаи онҳое ки футболро дуст медоранд таваҷҷуҳи хоса нисбати варзиши рақами як дар ҷаҳон зоҳир карда мешавад ва умед аз он дорем ки он дастуру сипоришое ки аз ҷониби муҳтарам раис ба ҳамаи масъулин дода шуд иҷро мешавам ва дар муддати кӯтоҳтарин мо алакай сатҳи баргузории мусобиқаои дохили ва умуман ҳунарнамоои дастаое ки ватани азизи моро дар арсаи байналмилали муаррифӣ мекунанд ба сатҳи дига мебарорем ва аз аряки мо аз он нафаре ки ба футбол алоқаманди дорад аллакай вобастаги дорад ки то чи андоза амн дастури супоришро иҷро карда мешаванд ва аз тарафи худ амчунн масул банда мо кафолат медиҳем ки то даме ки дар тани мо қувва астнафаса о кӯшиш мекунеми аа дастуру супоришро иҷро шавад супоришҳо зиёданд дар навбати аввал баҳри беҳтар намудани вазъи молиявӣ ҳамаи дастаҳое ки дар мусобиқаои ҷумрии тоикистон баромад мекунанд бояд қайд намоям ки уан нафақат оиди дастаои касбӣ меравад балки ҳам дастҳое ки дар лигаи дуюм баромад мекунанд дастҳои кӯдакону наврасон футзал футболи бонувон ва албатта хосатан таваҷҷуҳи хоса барои футболи касбӣ дода шудааст зеро хонаҳо дар гирду атрофи футболи касби дигар самти футбол низ имконияти бо тараққкардан пешрафткардан дурустас хуб яке аз мавзӯҳои муҳим ин албатта баромади дастаҳои футболи кишвар дар мусобиқаилиаиолии футболи тоҷикистон буд аз ҷумла он дастаое ки имсол шояд ғайриинтизор аз мусобиқа рафтанд ва ба ин ҷиҳат хеле диққати аввалин дараҷа дода шуд аз ҷониби роҳбарифеаияфутболи кишвар хуб шумо ки амчун яке аз масули асосии баргузории мусобиқа и футбоитоикстон ҳастед чи бархурд доштед аз ин ҷаласа ташаккури зиёд бобоҷон барои даъват воқеан ҳам ҷаласаи кушоди раиси маҷлиси милли маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонфон муҳтарам рустами эмомалӣ бо иштироки васеи роҳбарони аввали вазорату идораҳои давлатӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин ё он шаҳру ноҳия ки дар он дастаҳои футболи касбӣ амал мекунанд хб раисони вилоятҳо шаҳру ноҳияҳо ва ҷомеаи футболи кишвар ши хеле ки шумо қайд намудед вазъи кунунӣ ва дурнамои рушди футболи милли мавриди таҳлил ва баррасии амиқи муҳтарам президенти федератсия футболи тоҷикитон мутарам рустами эмомалӣ арзёби гардид ва дар уман дар ҷаласа масъалаҳои молиявӣ инфрасохтурӣ кадриу маъмурӣ хосатан дастаҳои футболи касбӣ дастаҳои футболи лигаҳои оли якум дуюм ва дигар самтҳои футболи кишвар мавриди таҳлил ва баррасии амиқ қарор гирифт ва ба масъулин албата дастуру супоришҳои қатъӣ дода шуд вобаста ба дастуру супоришои муҳтарам рустами эмомалӣ президенти федерасияи футболи тоҷикистон аллакай лигаи футболи тоҷикистон нақшачорабиниои хешро таҳия намудааст ҷиҳати иҷрои ҳамаи н дастуру супоришҳо ҷиҳати раванди иҷроиши ҳамаи н дастуру супоришои муҳтарам рустами эмомалӣ президентифедератсияи футболи тоҷикистон ҷиҳати рушди футболи клуби ва беҳтар гардидани вазъи инфрасохтурӣ хубтар гардидани шароитҳои молиявӣ албатта тамоми сай ва кӯшиши хешро равона мекунем ташаккури зиёд ва боз масъалаҳои дигар ҳам аз ҷумла дар ин ҷаласа баён шуд ба роҳбарони дастаҳо роҳбарони вилоятҳо шаҳруноҳияҳо ҳам дастур дода шуд ки майдонҳои футболи кишвар бояд барои соли 204 беҳтар карда шавад ва ҳамчунин баромади баъзе аз дастаҳо аз ҷума кубимаазиарзи артиам онҷо гуфта шуд ки солҳои охир баромади дастаиасои албатта дар лигаи футболи кишвар ҳам назар ба солҳои пеш чандон гӯемки рақобатпазирӣ аз ҷониби ин даста дида намешавад шумо и ҳамчун роҳбари даста чи аз ин ҷаласа бархурд доштед ва нақшаҳои тими шумо барои соли оянда чӣ гуна аст ҳам барои беҳтар кардани ҳайати тим ва ҳамчунин барои омода кардани майдони клуби маркази варартиш ташаккури зиёд сараввал ман мехоҳам ки салому дуруди худро ба таи тамошоминон мухлисони футбол расонам дар ҳақиқат ман ин ҷаласа ё ин ки вохӯрӣ бо робирати воломақомро як вохӯри такондиҳанда дар футболи мо меҳисобам дар ҳақиқат соли қабли дастаи мо ба як ҳолати ногувор дар як ҳолати ногувор буд ва мо тавонистемки аз ин ҳолат бароем ин сабабҳои худро дошт ва нмехоам дар дигар барномаҳо махсус гуфта гузарем вобаста ба ин ҷаласа ман ҳаминро гуфтани ҳастам ки мо баъди сипари гаштани ин ҷаласа дусе рӯз алакай мо эҳсос кардем таваҷҷуҳи роҳбарияти вазорати мудофиаро эҳсос мекунем махссан рузи душанбе ян рзи конститутияи ҷумриитоҷикистон ба рузи ид нигоҳ накарда як ҷаласаи махсус барои барраси намудани ҳамон вазифаҳо ан масъалаое ки бардошта шуд махсус ҷаласа баргузор гардид ва моро водор намуданд ки баҳри ислоҳ бари ааа бартараф намудани он камбудиҳо ва пешниҳоди нақшаҳои оянда барои беҳтар намудани вази даста беҳтар намудани вази варзишгоҳ мо дастурҳо гирифтаем ва аз шуруъ аз ҳамон рӯз мо ба кори худ ва масъулиятро мо аз ин рӯз дучанд эҳсос мекунем ва мо ҳам гуфта метавонем ки ин барои футболи тоҷик як такон буд ва мо бовариам дорем ки аз ин бабад як футболи тоҷик рушди дигар мекунадташаккури зиёд саломат бошед ва дар поёни ҷаласа ҳам мо бо баъзе аз собиқадорони футболи кишвар бо коршиносон ҳам суҳбати анҷом додем бояд фишурдаи онро манзури шумо мекунем ва баъдан боз дар мавриди дигар мавзӯҳо дар барнома ҳарф мезанем пеш аз ҳама фикр мекунам ки дар таърихи фаъолияти ман ки даҳ сол мебошад ин гуна вохӯрӣ дар ин хели сатҳи баланд бо нафарони роҳбарони вилоят ва ба тамоми нозукони футбол аҳамият доданд ин гуна вохӯрӣ набуд ва мо ҳам супоришҳои конкретӣ гирифтем ҳам як мотиватсия гирифтем ва худи ҳозир мо ба федератсия бармегардем ки дар гармиаш як нақша чорабинӣ мекунем ما فکر میکنم که این گونه چورابینی در حقیقت برای رشد فوتبال برای رشد عموما ورزش در توجیکستان یک رشد به نهایت بلند می شود بهترین پیشنهاد از طرف رئیس فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امالی شد بهترین کار کردن که اساسی این бозиҳои варзишӣ ё ки бозиҳои футболи наврасону ҷавонон гуфтанд ин асосан ҳама мактаббачагон мешаванд мактаббачагон футболи мактаббачагон мактабҳои миёнаи махсус мактаби олиро зинда карданд дар кор чӣ қадаре ки махзварз зиёд бошад дар футбол ҳамон қадар шеърҳои футбол زیادتر میشن برای دستهای منتخب میشه مکتوبی ورزشی ما از اونجا جدا میکنیم. روزی این این مالی بسیار بیشتر انتظار بودم یعنی که با در دومی هر سالی مگر مگر بگذار پس خوبتر میشد. تشکر زیاد با روبرت فوتبال فوتبال توریستان و محترم روستا مالکی که همیشه لیاق مالی سی کشور رو گذارم و همه مشکلاتی که داره در فوتبال توجه است اون را با شخصانی متضادی فهموند که برای پیشرفتی فوتبال ما باید چی قدم ها روزانه ما رو فهمون من فکر دارم که این یه بسیار بزرگ خواهد شد برای پیشرفت فوتبال یعنی که معاین شدن که هر یک شخص شخصانی که متصدی هستند برای رفت فوتبال در ویلویت ها و در شهر نویه ها آنها وظیفه های خود رو گرفتند و من فکر دارم که بعد از همین خیل مجلس آنها مسئولیت خود رو زیادتر حیث میکنن امروز بسیار مسئله ها بررسی شدن از جمله پیشرفت فوتبال کودکانه در برای داوران خاید کرده شد که داورانی ما علاقه در ارسای بین الخلقی تست تست برومار میکنند بسیار برومار میکنند داورانی بله خد داره علاقه بعد کمبودی ها هم تاکید کرده شدند و بوری دارن که مسئولینی که امروز اشتراک داشتند برای برطرف کردن این کمبودی ها ها شکزاری میکنند و این کمبودی ها برطرف хб презинифедаияфутболи кишвар ҳамчунин дар мавриди баргузор кардани бозиҳо дар аниқтараш соатои ш ва 17 ам таъкид карданд ки саркарда аз мавсимҳои оянда бояд бозиҳо дар майдонҳо бо насби нурафханҳо дар варзишгоҳое ки онҷо ишора шуд баъд аз соати корӣ аниқтараш шояд бегоҳирӯзӣ баргузор карда шавад хб дар як муддати кӯтоҳ метавонанд майдонҳо албатта барои мавсими соли 2 омода бошанд барои қабул кардани бозиои чеионатитон махсусан дар ҳамин гуна ҳолат ва махсусан варзишгои бистсолагии истиқоияти тоҷикистон дар шари хуҷанд варзишгоҳи талкоаренаи шаҳри турсунзода варзишгои пахтакори шаҳри бохтар онҷо роҳбарони вилоятҳо муваззаф шуданд ки бо нурафканҳо албатта муҷаҳҳаз карда шаванд ман мехостам назари шуморо дарин маврид бифамам бояд қайд намуд ки ба ҷуз аз роҳбарони вилоятҳо шаҳру ноҳияҳо ҳамчунн масъулини федераияи футботиитонз вазифадор карда шудан аз ҷониби муҳтарам рустами эмомалӣ президенти федераия футболи тоҷикистон ки аз мавсими 224 оғоз карда бозиҳои чемпионати тоҷикистон дар вақти мусоид яне бегоҳӣ баъд аз вақти корӣ ақти онки шаҳрвандон мухлисони футбол имконияти ба варзишгоҳ омада бозиро тамошо карданро пайдо мекунанд аз ин лиҳоз мо масъулин ҳангоми ба анҷом расонидани омодагӣ ба мавсим аз рӯи талаботҳои лисензикунони федератсияи футболи тоҷикистон албатта дар пеши он дастое ки хусусан дар лигаи оли баромад мекунад вазифаи аввалин дараҷаи онҳо ба ғайр аз омодаги ҳайат омодаги тамрину машқи тамрин омодаги беҳтар намудани вазъи молиявӣ ба тартиб овардани инфрасохтор аст хусусан системаи рушнои диҳӣ ногуфта намонад ки албатта бисёр ҳам дуруст бисёрм ба маврид аз ҷониби муҳтарам раис қайд карда шуд и проблемаи ҷой дошта зеро солҳои тӯлони ки аз ҳамин ҳисоб ҳам мухлисон ҳам футболбозон ҳам дастҳо хеле азияти зиёд мекаше бовар кунем ҳангоми тартиб додани тақвими бози мо бо масъулин мана худи бо роҳбари лигаи футболи тоҷикистон савали шоҳ қурбонов бо масъулин бисёри вақт душвораи мо аз ҳамин ҳисоб ки мо аллакай исоб уебинемиата рушани табии то анҷом расидани бози мерасад ё на нообаста аз онки фаслии гарми аст барои амин ин чизро мобояд ҳатман бартараф кунаман фикр мкунамки дар якҷоги бо кушишу ғайратимаслин бо дастгирии роҳбарони вилоят то мавсими д ин мушкили бартараф карда мешавадатас ман фикрмкунами бобе ягон мушкили то оғози мавсим аин мушкили бартараф карда мешавад ва варзишгоеишумномакаааршоанисолагиистилолияидавлати ҷмри тоҷикистони шари хуҷанд варзишгои пахтакори шаҳри бохтар варзишгоҳи марказии шаҳри истаравшан талко аренаи шаҳри турсунзода бо таҷҳизоти ҳозиразамон таъмин карда мешаанд ва мо имкон пайдо мекунем бозиҳоро дар як вақти муносиб вақти онро таин намоем ки мухлисон имкони омада дар шароити хуб бозиро тамошо кардан дошта бошанд ва мухлисӣ кунанд балезеро бине худи варзишгоҳи бистсолагии истиқлоляи давлатии ҷумурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд бударо мисолмеам мавқеи ҷойгиршави беҳтарин аст дар як ҷои сайругашт мардум бегоиҳо шаҳрвандо сайругашт мекунанд амудоме ки бозии футбол аст хуҷанд бозиои хонаги дар онҷо доир менамояд бине ки бигзор панҷо фисади он шаҳрвандон ки дар сайругаш мекунад аллакай омада бо ба футбол ам тамошо кунад оҳиста оҳиста миқдори зиди шумораи зиёди нафарои ки мухлис мешаанд футболро дуст медоранд зиёд мешаад зеро яке аз вазифаҳое ки муҳтарам раиси президенти федерасияи футболи тоҷикистон мухтарам рустами эмомалӣ дар назди алгузоштан ҷалби ҳарчи бештари шумораи мухлисон хусусан аз ҳисоби ҷавонони ҷавонони ҷумурии тоҷикистон мебошад ташаккури зиёд ва албатта сухан дар мавриди майдонҳо рафт мо вазъи майдонҳои футболи кишварро хуб медонем хуб аст ки варзишгоҳи маркази ҷумҳуриявии шаҳри душанбе варзишгои маркази ҳисор ки ҳам бо алафи сунъи ва ҳам бо ҳамон дастгоҳҳои замонави рушноидиҳанда муҷаҳҳас аст бозиҳои сатҳи байналмилалиро мизбонӣ мекунад хуб мо кадом вақт интизор мешавем ки клуби маркази варзиш артиш ҳам як майдони бисёр замонавӣ дошта бошаду онҷо ҳатман бозиҳо баъд аз соати ҳжд нд ам баргузор шавад оё ақшачорабиниҳое ки вазорати мудофиа бо масъулини даста баргузор карданд ҳамин паҳлуҳои асосиро дар бар гирифт барои беҳтар кардани майдони тим чунки агар ҳоло мо таваҷҷуҳ кунем майдони дастаи артиш то як андоза шояд ба назари ман бо масъулини чизро хубтар мединанд шояд ба талабот ҷавобгу набошадаауна вазорати мудофияи ҷумурии тоҷикистон яке аз варзишгоҳҳои бузургтарин ба ҳисоб меравад барое ки мо ҳам ду майдони бозӣ дорем ва ҳам толори маҳками варзишӣ дорем сарпушида бале ва ҳатто дар он ҷо дар ҳолати бад ҳам қарор дошта бошад як ҳавзи шиновариам вуҷуд дорад ки метавонади онро барқарор намуда мо пеш аз ин ҷаласа ҳам масала моҳҳои март апрели соли ҷорӣ мо як пешниҳод ба роҳбарияти вазорати мудофиа пешниҳод карда будем ва баъд аз ҷаласа инро дубора мо дида баромада як нақшаи хуб ки ҳам майдони якум ва ҳам майдони дуюм ки бо дар нақша мо пешбинӣ намудаем ки дар майдони дуюм ҷои нишасти на камтар аз панҷ ҳазор ва дар майдони аввал на камтар аз 8ашт ҳазор бо ҳама утоқҳои корӣ ё расон ва бо он чизое ки лозима ҳастанҷом шавадх дар соли 2024 мешавад ки сатҳи а сабзаи майдони тим همچنین منبری وارد، منبری که مخلصان برای تماشای بازیمایان بهتر کرده شد ما این سال در نقشه داریم که هر دو سبزه چمنزار هر دو مایدان ها به تمام طلبات ها باشد از امروز ما نقشه چربینه ها ترتیب دادگی هستیم و وزیر مدافعان هم وعده دادن که مثلا نشستگاه های وردشگاه با منو کرسی های پلاستیکی نصب کرده میشود و حالت بهتر میشود آن اون وظیفه رو ما گرفتیم ما در این سم <coughs> کار میبریم و همچنین اون لوحه الکترونی یا که تابلو می суоли ман ба он хотир буд ки вазорати мудофиа метавонад варзишгоҳро боз ам беҳтару хубтар кунад чунки клуби маркази варзиш артиш яке аз дастаҳое ки дорои шароити хуб аст назар ба дигар дастаҳо метавонад вази дастаром вази инфрасохториро боз беҳтарндташакури зиёд агар иҷоат бошам дар бахши инфрасохтор и сбат дорем баъзе фикру андешао роҷба ҷаласаи васее ки таҳти раёсати раиси маҷлиси милли маҷлиси олии ҷумурии тоҷикистон аияпрезиденти федерасия футболитомутаам рустами эмомалӣ баргузор гардид иброз намоям на танҳо чуне ки дар боло шумо зикр намудани якчанд варзишгоҳҳо дар баробари бо системаи рушноидиҳи яъне чароғонкунии варзишгоҳҳои биссолагии истиқлолияти тоҷикистон варзишгоҳҳои марказии шаҳрҳои истаравшан кулоб бохтар турсунзода инчунин таъмиру тармими пурраи варзишгоҳҳое ки дар он дастаҳои лигаҳои оли яу дуюм ҳунарнамоӣ мекунанд дар авиоянда яне мавсими ҷадид бояд ки пурра таъмиру тармим карда шавад яне ки чаманзори варзишгоҳҳо ба талаботҳои имрӯзи футбол худи бинои варзишгоҳ бояд ба талаботҳои замони муосир ҷавобгу гардонида шавад чи хеле ки шумо қайд намудед ба ҷуз дусе варзишгоҳ адигар варзишгоҳҳо яъне ки табло мегӯем намолаваҳо насб нашудааст яъне ки таъмиру тармими худи варзишгоҳ ва утоқҳои ёрирасони варзишгоҳҳо имрӯз бо дастгирии бевоситаи муҳтарам президенти федератсияи футболи тоҷикистон системаи вар дар чемпионати тоҷикистон ворид гардид яне барои татбиқи яне барои корбурди системаи вар шароит муҳайё кардан дар варзишгоҳҳобатта бубинед бо шукронаи истиқлоли давлатӣ ва ягонагии давлат ва фазои сулҳу суботи кишвари азизамон имрӯз федератсияҳои байналмилалии варзишӣ таваҷҷуҳ ба тоҷикистон доранд яъне ки чорабиниҳои сатҳи ҷаҳони сатҳи байналмилали сатҳи қоравӣ дар давлати мо дар кишвари мо яне ки оно эътимод доранд боварӣ доранд ба мо месупоранд барои баргузори мусобиқаҳои мухталиф ки бо иштироки тимҳои мунтахаби мо доир мегардад дар тоҷикистони азиз баргузор мегардад ки ин боиси ифтихор аст ва ҳар яки мо масъулинро мебояд ки барои боз ҳам хубтар намудани шароити инфрасохтории варзишгоҳои мо шароитии инфрасохторӣ хосатан варзишгоҳҳо чунки хушбахтона шукронаи истиқлоли давлатӣ ду шабакаи варзишие пурра инъикосгари бозиҳои чемпионати тоҷикистон ҷоми тоҷикистон ва дигар мусобиқаҳои футзалу бонувону футболи хурду дигар мусобиқаҳо ҳастанд мо шоҳид ҳастем ва на танҳо дар тоҷикистон берун аз он тавассути моҳвораҳо тамошо мекунанд ва сатҳу сифати ё ин ки имкониятҳои инфрасохтори мо рфгари шароити беҳтару хубтари шароитои инфрсохтурташаккури зиёд ва як соли дигар дар мавриди албатта талаботое ки шумо гуфтед бояд дастаҳои лигаи оли мо дошта бошанд оё мешавад аз ҷониби лигаи футбол масалан дар вақти аз марҳилаи лиензиякунони гузарондани дастаои лигаи оли ҳамин гуна талабото шавад ки дастаҳое ки дорои майдони муосири футболӣ набошанд он гоҳ ба лигаи оли иҷоза дода нашаванд ё масалан баъзе аз чизҳое ки бояд анҷом шавад масалан ин дар лигаои кишварҳои пешрафтаи футбол ҳатман ҳаст оё дар футболи мо ҳам ҳамин чизҳо ба инобат гирифта мешавад бобоҷон як чиз камтар ан ислоҳ карда мешавад не аллакай мо дастур гирифтем дарнбора مسئولین فدراسیون فوتبال تاجیکستان از جانب محترم پریزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستمی امامالی وظیفه دار کرده داشتن که اوغوز وقتی بازی و بالا برداشتن سطح صفتی برگزاری مسابقه بالا برداشتن سطح صفتی انفرساختار یعنی که هنگام به انجام رسانیدن аз назар гузарони ҳар як даста омодагии онҳо ба мавсими нав ин ҳама талабото ҷорӣ карда мешавад ногуфта намонад ки он дастаое ки нообаста бори дигар ман таъкид карданиям дар барномаи қаблиам қайд карда будем нообаста аз чандсола доштани таърихи ниёддаста нообаста мавқеъ даста шумораи мухлисони он талабот ба ҳама як хел ҷорӣ карда мешавад асри б асби охи мо шоҳиди чием дар шаҳри бохтар варзишгоҳи пахтакора мутаассифона дар варзишгоҳи клуби маркази варзиши артиш табло нис а лавҳаи электрони нест яъне ки вақти ҳисоб тағйир меёбад аҳамият дода бошад футболбозони ҷавон ам як рақамро гирифта иваз мекунад оин эфир мерава пахши мустақим о мо ин чиз аз байн бурданамн лозим яъне ки бори дигар таъкид карданм он дастаое ки талаботе ки дар назди онҳо гузошта мешавад варзишгоҳ ҷавобгӯ набошад маҷбуранд ки бозиошоа дар дигар варзишгоҳ доир намояд ба дигар талабот ҷавобгу набошанд маҷбуранд ки онро иҷро кунанд ё ин ки ба ҷои он даста дигар даста дар лигаи оли дар лигаи якум баромад мекунадҳамасола ҷор карда мешуд ва имсол дар асоси дастури супоришҳои муҳтарамраис ин чиз талабот қатъиян риоя карда мешавад бори дигар ман таъкид карданем ки мо масъулин дар ин бора аллакай дастур гирифтем дар худи ҳамун ҷаласа барои ҳамин эҳтиромона ба маълумоти ҳамаи дастаҳо роҳбарои дастаои хусусан лигаи олилигаи якум бори дигар расонданем ки то оғози мавсими 2у24 яъне то оғози марҳилаи аз назаргузарони дастаҳо он камбудиҳо бояд бартараф кардашаванд хусусан таваҷҷӯҳ оиди майдон инфрасохтор ва он талаботое ки бори дигар ман гуфтанями ба талаботи замони муосир аст мо наметавонем ҳозир давлату миллати худро сазовор бояд марифамо чунки но бигзор бозии дохилӣ бошад бигзор бозии чемпионати тоҷикистон бошад лига якум аст оли аст он аллакай хушбахтона ч хелеи ҳамкори ма сайвали қайд кардан тариқи дар дигар давлатҳо тамошо мекунам бози чеионатиток این هم علاقه معرفی فقط کلوب مرکزی ورزش ارتش یا دسته ریگرت از یا استقلال یا بگذار دسته کند از کوکتوش است نه این علاقه معرفی تاجکستان است فوتبال کشور است برای امید به هر یکی ما ضرور است که мо сатҳи баргузории усобисаи инфрасохтор сати баромадатакнтташаккури зиёд ва боз яке аз масъалаҳои дигар албатта ин рабт дошт ба бошгои футболи хатлон иваз кардани номи вахш ба хатлон буд хуб ҳатман мо дар ин маврид боз дар барномаҳои оянда бо масъулони дастаи хатлон суҳбате анҷом медиҳем ва суоли ман ба директори мудалатии кимааизишарима мешавад ягон рӯзе ки исми ҳамин даста як исми хоси клуб бошад масаа клуби маркази варзиш артиш нею мисли дигар кишварҳо масалан мо медонем ки дар масала ироқ дастаи вазорати мудофиаи ин кишвар алқувва алҷавиа айфorc ё масалан дар эрон тими онҳо сипоҳон ном дорад еавад کلمه تاریخی رو برای نامگذاری کردن کلوب مرکزی وردش ارتش پیشنهاد کنند. چون ما میدونیم که این شکلی ترجمه شده از تسکای روسی روسیه است. نه فقط از تسکای روسیه بلکه تسکای بلوغارسان هم, هم وجود است. در برنامه قبلی با دیگر شارعان من گفته دادم و در شبکه های اجتماعی بسیار سوال ها میگردند برای چی ин номи қаблии ҳамин тим буд ва номи cск ё ки клуб маркази варзиши артиш ва ин як бренд шудагӣ вақте ки масалааряк мухлис дар шабакаҳо дар интернет вақте ки цескаи маскваро мехоҳад бинад сескаи булғористон мебинад ҳамзамон пайдо мегардад ва як ошноӣ пайдо мекунад локин бо хоҳиши мухлисон мо болои сари ин масъала корбарӣ дорем ва шояд ки солҳои баъди як номи муносиб як номе кимасаа мувофиқ ба ҳамин тим пайдо кунем ва роҷеъ ба масалаи пешинбояд мехоам қайд кунам ки мо ба як чиз аҳамият дода будем ки масалан таваҷҷуҳи роҳбарияти федератсияи футбол мақоми оли барои бисёртар ҷалб намудани мухлисон ба варзишгоҳҳо буд дар ин ҷо ман як чизро гуфтани ҳастам ки این یک غمخوری نسبتی همین مخلص ها هست که همه شرایط محیا گردد مثلا که وقت ساعت کاری آنها نمیتونن آمده و مثلا با اون کرسی ها لوحه ها باید که مجهز گردد ورزگاه ها و از جانب خودم از فرصت استفاده برده مثلا ما خواهش میکنیم که در برابر این خود مخلصان یک ترتیب و نظام و чаро дар киааиари ан гури ф дидашааддар дигар дастаоасбаъзеаз дастаан маълумот дорам ки чуни гури зиёди мухлисонро доранд маса замоне и истарашан дар лиаи оли буд оно як роҳбари факлу доштанд ки ҳатан аз ҷониби бошгоҳ фикрунам сарпарастӣ мешуд ва барои алб кардани мухлисон ба варзишгоҳокамариҳаа даромади мухлисон ҳам ба варзишгоҳ аз ҷиҳати хариди чиптаи бозиҳо метавонад як даромади муайян бошад барои клубо хубаст аммо дар артиш иа бубиб ин масъалаҳо бо ҳамдигар як вобастагие доранд масала барои ҷалб намудани мухлисон зиёдтар барои ава шароит муаё аз ин ба бад дар фикри мо ҳам буд вале ин ҷаласа як такон медиҳад ва дар оянда мо фикр мекунем ки мо ду сол қабл доштем мо гуруҳи мухристонро ташкил карда будем ва бо сабабе ки масала шароитҳое ки доштем мо таъмин карда натавонистем оҳистаоиста барҳам хурд ва дар барномаҳои баъдии мо ин вуҷуд дорад суханзарбоиат دست ارتش است دست ارتش است برای تنقید نه برای مثال بله بارها پیشنهاد کرده بودم هم من هم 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 کرونا پوشیدن است که متاسفانه دست ارتش شمار مخلصشون خیلی کم است بله خیلی کم بله اکثر دسته های ما هم کمتر مخلص متاسفانه بله بارها پیشنهاد کرده بودم که اقلا در در موردی اول از حساب سربازانی که بله хизмати ватанро адо мекунад аксарият бозиҳо рӯзои истироҳатӣ аст онҳоро ақалан ҷалб кунем бо реоя албатта тартиб низом он талаботое ки нисбати сарбоз албатта бо реоя ҳама талабото хосатан дар паҳлуи варзишгоҳи دسته ارتش در ورزشگاه پلی تکنیکوم یک قسم نظامی جای است بله درست با نظر داشته اون که بار دیگر تکرار هم شد بازی ها اساسا روزای استراحت دایر میگردن عقلا از حساب سربازان افسران هم قسمی نظامی نظامی که در پهلوی هم ورزشگاه جای است یعنی که او سرباز دو سال پس خدمت خود رو ادا میکنه نه که الکای با جز از اون که вақти худашро хуб мегузаронад футбол мухлисӣ мекунад боз ба варзиш алоқамандӣ пайдо мкунад оне ки алоқамандӣ надорад футболро дуст медорад ҳам дастгири як дастаи артиш мешавад то андоза диде ки бо ҳамин васила ҷалб намудани шумораи мухлисон зиёд меш яке аз омилоас оиди номи даста биҳад пешниҳоди хуб аст мавзӯи хубро шумо хар кардед дар ин маврид ман булорияро ба мисол намеаа бар рси забони руси балгари аз як гурундаатрабахоатан ан баъзанват ангоми соҳбатои инфироди ин мавзеро қайдмкнашореоиаксаряаибораои руси тарума кара ифодабар зарбаи инфиродӣ примойюдараработал углавойтуби кунҷи коарзабонз забонбозғантаршавадне бигзор ки дар баъзе мавридҳо моа афсайд афсайд астпеналт пеналти аст янебайнамбале ба забони форсиам истифода мебаранд инглисиам дар ҳамаи забонҳо забони футбол аст забони футбол аст ки ба ҳама фаҳмо маълумшк бори дигар оиди номи дастаи артиш пешниҳоди хуб аст ва умуман хуб асткимавзу як замон агар хотиратон бошад як дастаи дигар вуҷуд дошт бо номи гвардия ки ин даста аз ҷониби гвардияи президенти сарпарастӣ мешуд дар лигаи оли футболи кишвар дар лигаи яу ҳам баромад мекардбаабале гвардияи милли буд ва худи клуби маркази вари артиш қаблан номи скапомиро дошт агар хато накунам солҳои пеш баъдан боз сеска шуд аяк муддати муайян вазорати мудофиаи ҷумурии тоҷикистон ду дастаҳам клуби маркази варзиши артиш ҳам клуби помир ки зери итоати вазорати фаедурустастхб ташаккури зиёд ва албатта мо дар мавриди он мушкилҳое ки буд дар майдонҳо дар дастаҳо гуфта гузаштем ва як мушкили дигарро мехоҳам но иброз кунам масалан дар лигаҳои пешрафтае ки онҷо футболи оно тамоми ҷаҳон тамошо мекунанд таваҷҷуҳ доранд он дастаҳое ки дар лигаи оли бозӣ мекунанд ҳаддиақал барои иштирок карданашон барои баромадан аз лигаи якум ба лигаи оли یک مکافات پولی معین میگیرند یا مثلا برای غالبیت برای زینه دوم برای زندگی برای باقی ماندن وابسته با اشتراک اونها از جانب فدراسیون فوتبالی کشور لیگ فوتبالی توجیکستان برای دسته های ما غیر از اون که ما چند سال اخیر میدونیم که سرولی بوسی دسته ها از جانب فدراسیون فوتبالی کشور یعنی انجام داده میشد این بسیار خوب است و برای مبلغ گذاری کردنی دسته ها که این در من اشاره کردم در لیگ های پیشرفته فوتبال جهانی دیده میشود ташаккури зиёд суоли бисёр ҳам ба маврид ман пеш аз суоле ки шумо додед барои посух додан мехостам дар мавриди фарҳанги мухлисӣ ва ҷалби бештари мухлисон ки яке аз масъалаҳои мубрам дар ҷаласаи баргузор гардида бо иштироки муҳтарам раис баён гардида буд иброз намоям ки дар сурати беҳтар гардидани шароитҳои инфрасохтурӣ ва ҳангоми тайин намудани бозиҳо дар вақти шомгоҳон яъне ки имконияти бештари ҷалби мухлисон фароҳам оварда мешавад агар таваҷҷуҳ ба маълумотҳои оморӣ кунем аз то санаи якуми ноябр дар тамоми бозиҳое ки зери лигаи футболи тоҷикистон бозиои расми и зери лиаи футбол тиитон баргузор гарддаас таги аз нафар мухли ҷалб шудан иштирок намудаин рақамои расми аст дар ҳамаи бозиое ки зери лигаи футболи тиктонбтасакунди вақте ки дар шомгоҳон баргузор мегарданд ян ки дар вақти кори не пас аз вақти кори вақти шароит ҳаст имконият ҳаст системаи рушноидиҳи ҳаст дар варзишгоҳҳо якчанд маротиб шумораи мухлисо зиёд мегардад дар сурате ки масъулин барои ҷалби бештари мухлисон корбарӣ кунанд ва дар ин самт мио корро ҷоно кунанд ман фикр мекунам ки оморе ки мо айни ҳол баён намудем агар мо дуруст корро бароҳ монем а фикр мекунам ки дар соли оянда дар ҳамин шабу рӯз шояд киякчанд маротиб шумраимуион зиёдтару бештар гардад дар мавриди ҳавасмандӣ ё инки мукофотпулиҳо агар шумо дарёд дошта бошед мо чанд сол қабл ҳамин раванд қати корбарӣ карда будем барои зиноҳои ифтихорӣ хосатан дар лигаи оли ва чунин нақша ва чунин ем масъала дар фикр ва зеҳни албатта роҳбарият роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон вахосатан лигаи футболи тоҷикистон ҳаст лекин таваҷҷуҳи асосии муҳтарам роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон дар татбиқи якчанд лоиҳаҳо равона гардид ба кадом хотир ба хотире ки вазъи молиявӣ шароитҳои инфрасохтури дастаҳоро ба инобад гирифта албатта мо зарур шуморидем ки якчанд лоиҳаҳоро татбиқ намоем аз он ҷумла бо сару либоси пурраи варзишӣ таъмин намудани дастаҳои лигаи оли як лавозимотҳои варзишӣ аа туб туби расмии чемпионат گزارانیدن معاینه تیبی، مشق بله. و تمرین های دست جمعانا، پردخت حق خدمت دوارون و ناظران و کمیسران، با نظر داشت پردخت اندازه، بله. این مبلغی به نهایت کلان است، فرا میگیرد. و در نوبتی اول این چیزمو ما افضالیت دونستیم و افضلیت دونستیم که باز هم تکرار هم شد وضعی امروزه دستور رو به این آباد گرفته بله. агар дар сурате ки шароити молияви дастаҳо инфрасохтуришон хубтару беҳтар бошад зарурияти таъмин намудан нества ногуфта намонад ки ҳар як лоиҳаҳое ки татбиқ мегардад албатта як давраи муайяни хича дорад яяк сол дусол ёин ки се сол аст ва ин чиз доими шуда наметавонад ва дар ин сам метавонанд дастаҳо мустақиман корбари хешро х ташаккури зиёд ва бозҳам бармегардем сари круби маркази варзиш артиш шумо ки ино қарор доред ва дер бозҳам дар барномаи мо иштирок надоштед ман мехостам дар мавриди он мушкиле ки имсол ба дастаи шумо омад якбора се чор мурабби иваз шуданд дар даста хуб зинаи шашумро тими мазкур ишғол кард дар лаҳзаҳои охирин барои боқи мондан мавқеи худро миёни дастаои лигаи оли мустаҳкам нигоҳ дошт аммо мушкили чӣ буд мураббиён тез-тез иваз мешуданд аҳлиддин турдиев дар оғози мавсим иваз шуд тарки даста кард баъдан шамсидин қосимов иҷрокунандаи вазифаи сармурабби шуд мутахассиси эрони масуд назарзода даъват гардид ва ӯ ҳам дурдароз кор накард дар даста мушкили чи буд ки имсол тими шумо дошт ва ин фикр мекунам таъсирашро ба натиҷаои даста расонид аввали мавсим ситоди мураббиёни тими ҷавонони зери бистсолаи милли мамлакатро даъват намуда будем бо сарвари алдин турдиев алиҷон турдиназаров мо омодаги хуб дида будем мутаассифона дар се чор бозии аввал натиҷаҳо хеле бад буданд ва мо тасмим гирифтем ки чун солҳои қабли ягон мураббии хориҷиро даъват намоем ва муваққатан шамсидин қосимов таъин гардид то даъват намуданиуаиэронӣ мо кори муҳтарам назарзодаро дида будем дар файскан мо мутмаин будем ки ӯ ба мо кӯмак мекунад вале мутаассифона кор баъди омадани назарзода масуд назарзода як мутахассиси хеле хуб аст вале ӯ дар омодагии даста набуд он бозингароне ки мо даъват намудем бе иштироки он буд ва мутаассифона натавонистки як натиҷаи хуб гирад ва аз бозии аввал бо истиқлол дар ҷоми ҷумурии тоҷикистон бо ҳисоби бузург мо мағлуб шудем ва дар майдони худ ягон имтиёз нагирифтем ва мо ба як хулоса омадем ки боз ҳамон шамсиддин қосимоворо дубора иҷрокунанда наву доими мо таъин карде вале боз як сабаби дигар ҳам буд бояд инро о қайд кунем ки дар рафти бозиҳо мо се бозингари таҷрибадори худро аз даст додем се бозингари маркази маркази майдон با سوابه های به همه معلوم کاپیتان <تصفح> دسته کومر میرزاخان <متصفح> از دسته رفت و بختیار چاریف که تجربه خیلی بزرگ در فوتبال تاجیک دارد لات برداشت و همچنین خورش تیمور جوراев <متصفح> این مرکزی т будбкалиди марказӣ буданд ва мо натавонистем ки дар як вақти кӯтоҳ ба ҷои инҳо он бозингароне ки мо ар ихтиёр доштем ҷавон буданд иваз кунанд ва мо интизорро аз даст додем хб бубинед баъд аз рафтани аҳалидин турдиев куктоши якбора аз зинаи охир ба қатори дастаҳои довталаб барои зенҳои ифтихорӣ расид хуб шумо бад аз ин пушаймон нашудед ки чаро шартномаро бо ин мурабби қат кардед чунки агар шояд вақт медодед боз вазъи даста беҳтар мешуд на мо кори пушаймони нест ва ҳар як даста сиёсати дохилии худрашро дорад ва мо дар ин ҷо намехоем ки ҳама сабабҳоро ошкор гӯем ва ин коре буд киҷои пушаймон набудташаккури зид саломат бошед бовар дорем ки клуби маркази варзиш артиш мисли солҳои пеш боз дар мавсими оянда бармегардад ба қатори дастаҳои довталаб чунки уман агар ҷомеаи футболи кишварробубинем ба тими артиш таваҷҷуҳ зиёд аст чунки шарту шароит ин даста дорад масалан тими файзканд нест куктош нест ки бо мушкилоти молияви рубару шавад мо бовар дорем ки на танҳо дар футболи кишвар натиҷаои хуб ба даст меояд ҳатто мисли он ки дар ҷоми конфедератсия футболи осиё дар соли аввал баромади хуб нишон дод даста боз ба ҳамин сат бармегардяк чизо ман бояд қайд намоям ки бибинед мо як сиёсатеро пеш гирифтаем ки як п шаш соли охир мо дар пайи тарбияи ҷавонни худ ҳастем имрӯз мо ба пуррагӣ гуфта метавонем и тимҳои бачагона ҷавонони мо тимҳои беҳтарини чемпионати тоҷикистон ҳастандмавсим бисёрхбибинед мо баъди масалан ҷоми ҷавониро ба даст овардани ҳайати ҷавонони мо ва қаҳрамон дар байни ҷавононаштамо аз ҳамон ҳайат ҳафт нафарроаа ҷалб намудем ба ҳаати асоси ва имрӯз масаа чор нафар аз бозингарони мо ҷалб шуданд ба тими миллии олимпии тоҷикистон барои ҳамин ман боварӣ дорам ки солҳои баъдӣ мо аз ҳисоби ҳамон бачаҳои худимон на ин ки масаа тими асосии худро ва мо метавонем и ба тимҳои миллии ҷумрии тоҷикистон пешниҳод намоемад оидоиди албатта таъин намудан ё аз кор сабкдуш кардани ин ё он мурабби ё дилхо мутахассиси даста албатта дар ваколати роҳбарияти худиам бошгоҳ ас дуруст аст лекин ногуфта намонад ки ҳамин масъалае ки шумо қайд кардед барои нигарони аз тарафи масъулини федерасия футболам шуда буд мо дар ин бора бо хабир давлатоам суҳбат карда будем моҳам изори нигаронӣ доштем ки барои чи тезтез мурабби иваз мешавад диде ки наанатиҷа ҳамин аст ки фақат дар даври ахирон то сонияҳои охири ҳам бози байни ҳосилоту клуби маркази варзиши артиш маълум набуд ки кадом даста ройхати худро нигоҳ медорад дар байни дастаҳои лига оли ҳарчанде ки аз жиҳати таъминоти молиявӣ нисбатан нисбати дастаи файзканду куктош беҳтар аст ин аст яке аз омилҳо баъдан аз фурсати муносиб истифода бурда ба маълумоти ба таваҷҷуҳи мураббиҳои муҳтарам мураббиҳое ки дар тадастаҳои тоҷикистон аифаъолиятдорандалао расонида бори дигар муроҷиат карда гуфтанам ки онҳо баъзан вақт изҳори нигаронӣ мекунанд ки нисбати онҳо на ҳамақт таваҷҷуҳи хос аст аз руи шартнома он маблағҳое ки пешбини шудааст иҷро карда намешавад ман изори нигаронӣ мекуна бисёре вақт нигаронии онҳо асос доранд моам омодаем ки ҳамчун масъул аз тарафи худ манфиати мураббиҳо футболбозонро ҳимоя кунем лекин ногуфта намонад ки мутаассифона аксарият мураббио наобаста аз сину сол таҷриба аксарият футболбозон наобаста аз сину солу таҷриба ҳатто шартномаи меҳнатии худро пеш аз ба имзо расонидан нақс шинос намешаванд баъдан омада муроҷиат мекунад ҳатто мураббиҳое ки таҷрибаи кори чандинсола дорад барои ҳамин аз фурсат истифода бурда эҳтиромона хоҳиш менамудем ки ҳангоми ба имзо расонидани шартномаи меҳнатии худ ба ҳамн ҷоое кисо банди ҳамн агузаронад ин дар навбати аввал барои ҳимояи ҳуқуқи онҳо аст баъдан вақте ки ин ё он даста пеш аз муҳлат шартномаро қатъ менамояд аллакай мурабби ҳақ дорад бабарои чи шумо давлатои з пешрафтаи футболс дар онҷо ба зуди аз мураббиҳо чонаш барои ч дар ҳамун шартномаи меҳнатишон омодаги аст ки к ҷубронпули компенсасия ҳамика миқдори бапеш аз муҳлат вақти қатъ кардан онҳо бояд ба а мураббӣ диҳан барои ҳамин як фосила мегиран сабр мегира вақт меки диде ки ҳамин барои ҳамин оиди ҳамин ҳуҷҷат гузорем бояд мураббиҳо м риоя кунанд баъдан албатта о амчун масъул вақти муроҷиат мешавад аллакай дар асоси фақат шартнома борҳо мо дучори ҳамин масъала шудем дар инфироди маслиҳат оиди як миқдори маош аст дар ҳуҷатдига ҷой пушида нест бояд ошкоро гап занем бояд ҳама чи дар чорчубаи қонун бошад ҳама чи дар ҳамун ҳуҷҷат дарч карда шавад пас аз он мо аллакай имкон пайдо мекунем ки ҳуқуқи мурабби футболбозро ҳимоя кунем ёки даста аз футболбоз аз мурабби уу вазифаои аввалин дараҷа онро талабн ташаккури зиёд саломат бошед ва инҷо ам вақти ҷудошуда ба барномаи нд даққа ба анҷом мерасад барои ширкататон дар барнома изори сипос мекунем вхотирасон мекунем бинандаои азиз ки мавзӯи асосии мо албатта пеш аз ҳама ҷаласае ки як ҳафта пеш бо иштироки раиси маҷлиси милли маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе президенти федератсияи футболи кишвар муҳтарам рустам эмомалӣ буд баргузор шуд ва албатта он дастурҳое ки буд нақшаҳое ки барои соли 2024 аст масъулин инҷо баён доштанд ҳамчунин мо атрофи клуби маркази варзиш артиш гуфта гузаштем ва ҳатман дар барномаҳои баъди боз атрофи дастаҳоидигар аз лигаи оли ба лига 1якум рафтанд махсусан регартадас ва хатлон ҳам гуфта мегузарем ва албатта боз дар оғози мавсими соли 2024ум вале ҳатман бо масъулин ба он майдонҳое ки бояд омода шаванд барои мавсими соли 2024 сафар хоҳем кард ва муфассалтар барои бинандаҳо маълумот хоҳемдодбзарнб президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ қайд карда шуд ва масъулин дастури қатёна гирифтанд ки ҳатман ҳимояи футболбозо мураббиҳо ҳаматарафаадида баромада шавад ва хусусан таъмини молии онҳо бо маош маоши саривақт бо маошеки ҳаддиақал барои пешрафти зиндагии онҳо барои хубтар намудани шароити зисти онҳо мусоидат карда тавонад дар ин бобатам дастурҳои мушаххас ба машъулин аз ҷониби муҳтарам раис дашудки ҳаряк футболбоз сариват маоши худро гирад ва вобаста аз он маҳорати худро хуб кунад ва ҳунарнамоишро дар майдон хеобетармо ташаккури зиёд саломат бошед бинандаои азиз алишер урунов ноиби президенти федераияи футболи тоҷикистон сайвали шоқурбрунов директори лигаи футболи кишвар ва хабир давлатов директори муассисаи давлати дастаи клуби маркази варзиш артиш имруз дар барномаи навд дақиқа қарор доштанд ва ба солҳои мо посух доданд хуб то барномаҳои дигар сиҳатману пирӯз бошед хайр